тамошобинони азиз, ассалому алайкум. барномаи иттилооти хабар 24 аз телевизиони Somon манзуратон мегардонем. имрӯз панҷшанбе 14 меи соли 2020 дар студии бо шумо Луқмон Ҷӯраев. инак имрӯз дар барнома тамошо кунед. ҷаласаи навбати ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19. ноҳияи ашт ба содироти зардолу омодагӣ мегирад. тоҷик гидроэлектромонтаж ба мубориза бо COVID-19 1 миллион сомони кӯмак равона кард. боронҳои пуршиддат ба сангрез ва зери об мондани заминҳои кишт боис шуданд. қувваҳои мусаллаҳи иттиҳоди аврупо бо душмани нав бо номи COVID-19 рӯбарӯ мешаванд. бинандагони азиз, дар бораи ин ва дигар хабарҳо тӯли чанд дақиқа бароятон маълумоти мухтасар хоҳем дод. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон субҳи имрӯз зимни суҳбати телефонӣ ҳисоботи раисии вилоятии Суғд, раисони шаҳрҳои Кӯлоб, Норак ва ноҳияҳои Бахш, Файзобод, Нуробод, Рашт ва Лахшро оид ба рафти корҳои пешгирӣ аз паҳншавии вируси COVID-19 шунавиданд. сарвари давлат ва роҳбарони вилоят ва шаҳру ноҳияҳои зикршуда бобати мақсаднок ба суроғавӣ расонидани кӯмакҳои расида, таъмини табобатхонаҳо бо маводи тиббӣ, доруворӣ ва хӯрокворӣ, баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба беморон, таъмини шароити мусоиди хизматрасонӣ ба гирифторони ин беморӣ ва тақвият бахшидани тадбирҳои санитарию гигиенӣ миёни аҳолӣ ва марказҳои хизматрасонӣ супоришҳои мушаххас доданд. тибқи иттилои хадамоти матбуоти сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон ба ҳамаи табибону кормандони соҳаи тибқӣ бевосита дар мубориза бо ин беморӣ ва табобати беморон машғулан арзӣ сипос намуда. барномаро идома медиҳем. дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд таҳти раёсати раиси шаҳри Хуҷанд, раиси ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 маъруф Муҳаммадзода ҷаласаи навбати ситоди мазкур баргузор гардид. корҳои пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус дар шаҳри Хуҷанд дар кадом сатҳ қарор доранд, дар ин ситод баррасӣ гардид. дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд таҳти раёсати раиси шаҳри Хуҷанд, раиси ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 маъруф Муҳаммадзода ҷаласаи навбатии ситоди мазкур баргузор гардид. дар ҷаласа нахуст маълумот оид ба ҷараёни корҳои пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 дар шаҳр аз ҷониби муовини аввал ва муовинони раиси шаҳри Хуҷанд ба саҳми ҳозирин расонида шуд. шаҳрдор таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба баррасии мушкилоти ба миён омада ҷалб намуда, баҳри ҳалли ҳарчи зудтари он ба масъулин дастуру супоришҳо дод. маъруф Муҳаммадзода ҳамзамон ҷиҳати ҷонок намудани фаъолияти сохторҳои шаҳрдорӣ ба хусус сарраёсати ободонӣ дастур дода, аз ҷумла таъкид дошт ки бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ба корҳои ободонӣ вусъат дода шавад. муассисаи давлатӣ ме корхонаҳои саноатӣ ме ки ки набошад унҷо бано роҳбарошитон ҳар яктатон самти худотон киред ҳоҷиги манзили камалиам ҳар якта рӯванда, ҳар якта партовбардор, ҳар якта гулшинон, ҳар якта бояд дасташо дастпӯшак бошад, ниқобаш бошад, антисептикаш бошад, кор кунад, вақташ ба худоша ҳимоя кунад. корхонаҳои саноатӣ низ баҳри истеҳсолоти маҳсулоти ватанӣ самаранокии фаъолиятро баром монда, роҳбарони он барои пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 миёни кормандон чораҳо андешанд. иттилоъ дода шуд ки аз ҷониби корхонаҳои саноатӣ маҳсулоти нимтайёр ҷиҳати дӯхтани ниқобҳо ба дӯзандагони хонашин пешниҳод шудааст ва барои ба саҳми онҳо расондани чунин тадбири муҳим масъулин бояд фаъолнокӣ зоҳир намоянд, зеро шаҳрвандон дар баробари хонашинӣ даромади иловагӣ пайдо хоҳанд намуд. ҳамчунин шаҳрвандонро зарур аст ки то ба эътидол омадани вазъ аз баргузории тӯю маъракаҳо худдорӣ намоянд. фурӯшандагони як лухти масолеҳи кишоварзӣ фаъолияти худро дар бозорҳои ташкилнамудаи гӯштаи деҳқон дар маҳаллаҳо роҳандозӣ намоянд. маъруф Муҳаммадзода иттилоъ дод ки ба 22 маҳаллаҳои шаҳр як адади дастгоҳҳои дорупошӣ тақдим карда мешаванд, то ин ки шаҳрвандон дар баробари сохторҳои шаҳрӣ баҳри тамизгардонии манзили худ саъю кӯшиш намоянд. фаровон намудани маводи озиқавории мағозаҳои бузурги шаҳр муҳим арзёбӣ карда шуд ва ҳамзамон таъкид гардид ки ба тадбирҳои беҳдоштӣ дар ин марказҳои савдо авлавият дода шавад. ин чиз вазифаи асосии мо шумо
ما باید این چیز تشکیل بدیم. ما راهبر هستیم، ما امروز جوابگر هستیم مردم سلامتیش و ما باید این تشکیل کنیم. رئیس شهر خوجند رئیس ستاد شهری اومد به پیشگیری از پنجشنبه بیماری کرونا ویروس کووید 19 معروف محمدزاده ضمن وظیفه‌گذاری به مسئولین داخلدار از جمله تاکید داشت که این همه تدبیرها برای پیشگیری بیماری سرایتی راه اندازی گردیده. مسئولین باید جهت کارهای فرماندهی به اهالی، نظارت کودکان نورستان ضمن تعطیل بدون ضرورت به کوچه نبرآمدن کلانسالان تدبیرها اندیشند. تاکید گردید که کاری بامرام بازارها با رعایت قاعده‌های بهداشتی زیر نظارت قطعی گرفته شود. برای همین ما باید روش کنیم به ضررگردانیش و محافظتش. ما باید راهبری بازار احتیاط کنن، مردم رو احتیاط کنن. سلامتی مردم از همه چیز قیمت. با وظیفه‌گذاری‌ها و کار جلسه حسنی انجام بخشیده شد. بینندگان عزیز برنامه را ادامه می‌دهیم. تشکیلات‌های جمعیتی چین و برادرشهرهای دوشنبه، سینداو و سیانمی به تاجیکستان به مبلغ عمومی 479 از $6,000 زیاده از 6.5 تن کمک بشردوستانه فرستادند. طوری به آژانس اطلاعاتی آسیا پلوس کاتب مطبوعاتی سفارت چین در تاجیکستان سون خونچجو خبر داد. مراسم سپردن کمک روز 10 می در دیدبانگاه نظارتی قلمقرسو برگزار شدند. کمک از 17 دستگاه نفسدهی صنعی، بیش از 48,000 نقاب محافظتی طبی، قریب 397,000 نقاب طبی یک کرته، 47,000 نقاب طبی جراحی، 11,750 مجموعه لباس محافظتی طبی، 20,600 جفت دستپوشک، 11,000 عینکی محافظتی، 900 حرارتسنج و 5,000 اکران نقابی محافظتی عبارت است. بینندگان عزیز برنامه را ادامه می‌دهیم. صادرات نمودهای زردآلوی پیشپسکی شلاق، ارزانکی کلان و رخی جانانه روزهای نزدیک آغاز گردیده. برای صادرات آن 120,000 دانه قوطی آماده شده است. میوه تر و تازه زردآلو اساساً به فدراسیون روسیه صادرات می‌گردد. سردار اداره کشاورزی ناحیه اشت رفتارجان محمدیف اطلاع داد که ناحیه مذکور برای بیش از 16,000 باغ زردآلو بوده. از این 8,900 هکتارش را درختان زردآلوی حاصل دهنده تشکیل می‌دهند. حاضر موسم چینشی زردآلوها در ناحیه چخیل که شما دیدید آغاز شده است. اساساً حاضر برای صادرات ما زردآلوهای پیشپزکی ناحیه چین با صادرات گسیل کرده ایستادیم. اساساً این به شهرهای روسیه، خصوصا با مسکو، مغازین‌های ماگنیت، ماریانا، فدراسیون روسیه و نوسیبیرسک زردآلوها روانه کرده شده. حاضر غنیچین و بار کردن آن در همه جماعت‌های ناحیه که با زردآلو پروری مشهورند رفته ایستاده است. خصوصا حاضر ما نوهای ارزانکی کلان رو چیده حاضر تیار کرده ایستادیم. بعد از آن نوهای شلاق را میچینیم و روح جوانان را چینده به صادرات تیار میکنیم. پس از چند روز دیگر باغداران ناحیه به جمع‌آوری حاصل نوشجو خواهند کرد. حالا بیش از 14,000 خوجگی انفرادی و دهقانی به نگاهبین و بی‌طلب جمع‌آوری نمودن آن مشغولند. باغات زردآلوزار را اساساً درختان نوهای پیشپزکی شلاق، ارزانکی کلان و رخی جانانه، اینچنین نوهای زردآلوی مقرری به مانند میرسنجیل، اسفرک و بوبوئی که حاصل فراوان دارند تشکیل می‌دهند. در جماعت دهاتی مهرآباد زیاده از 1200 هکتار زمین باغ موجود می باشد. عین حال با صادرات زردآلو 4-5 ماشین آمده است. حاضر عین حال 200-300 نفر زنهای خانشین کار کرده ایستاده. در یک روز 30-40-50 سامان کار میکنند. زردآلوی پیشپزک میگوییم، زردآلوی لاله میگوییم، سورت لاله های، ابریکوس های، تخم اردک میگوید، این اینا پخته ایستاده است. برای بی‌طلب جمع‌آوری نمودن زردآلوی پیشپزک از امروز کارهای فهماندهی آغاز نمودیم. برای بیشتر نمودن صادرات زردآلو و گیلاس در ناحیه، جمعیت سهامی کشادی زردآلو کمپانی فعالیت نموده ایستاده است که الحال برای صادرات 1000 تن زردآلو 120 قوطی به طلبات جوابگوی آماده نموده است. ابراز نمود رفتارجان محمدیف. سال گذشته باغداران ناحیه قریب 20,000 تن زردآلو استحصال نمودند که از این بیش از 3,000 تنش را صاحبکاران محلی به
به روسیه صادرات نموده بودند. زردالو پخته رسیده است با خارج کشور صادرات کرده ایستادیم. زردالو خوشصفت خوشرو من نقص تا امروز من حاضر کمتر از امروز سر کرده من پخته رسیده است. کمتر گرفتیم، یک 4-5 تن گرفتیم. ما زردالوها را به فدراسیون روسیه صادرات می نماییم. طلبات بسیار است به میوه‌های ما. تاجیکستان میوه‌های و شیرین دارد. باغداران امسال نیز عزم دارند استحصال 20,000 تن زردالو را ба роҳ монда сараввал бозорҳои дохилии мамлакатро бо маҳсулоти худи таъмин ва сипас боқимондаашро ба кишварҳои хориҷӣ содирот намоянд. дар ноҳия барои бунёди боғоти нав диққати махсус зоҳир мегардад ва барои истеҳсоли зардолуҳои хушсифат шароити мусоид фароҳам гардидааст. ширкати тоҷик гидроэлектромонтаж шумораи зиёди лавозимоти тиббӣ ва таҷҳизотро барои эҳтиёҷоти имрӯзии соҳаи тиб ба Тоҷикистон таҳвил дода ба воситаи раёсати тандурустии шаҳри Душанбе ба муассисаҳои тиббии пойтахт ба таври ройгон месупорад. ҳаҷми кӯмаки расонидии ширкат 1 миллион сомониро дар бар гирифт. гузориши барнома дар тафсилоти ҳамкасбонамон аз телевизиони Тоҷикистон. ширкати ватании тоҷик гидроэлектромонтаж ташаббусҳои башардӯстонаи худро идома медиҳад бо мақсади ҳифзи тандурустии сокинони мамлакат, пешгирии паҳншавии бемориҳои сироятӣ ва муолиҷаи гирифторони он аз ҷониби давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври доимӣ тадбирҳои заруриву фаврӣ амалӣ карда мешавад. бо дарки баланди масъулият ва ҳисси меҳанпарастӣ ширкати ватании тоҷик гидроэлектромонтаж дар як муддати кӯтоҳ дафъаи дуюм аст ки иқдомҳои эҳсонкорӣ пеш гирифта иловатан шумораи муайяни таҷҳизотҳоро барои эҳтиёҷоти имрӯзаи соҳаи тиб ворид намуд ва ба воситаи раёсати тандурустии шаҳри Душанбе ба муассисаҳои тиббии пойтахт ба таври ройгон дастрас намуд. ҳаҷми кӯмаки тиббӣ ин навбат аз ҷониби ширкати тоҷик гидроэлектромонтаж дар ҳаҷми 1 миллиону 500 ҳазор сомонӣ мебошад ва аз 10 адад таҷҳизоти нафасдиҳии сунъӣ барои шушҳо иборат аст. таъкид кардан ба маврид аст ки моҳи апрели соли ҷорӣ ширкати мазкур аввалин шуда 20,000 адад тестҳои санҷишӣ барои муайян кардани вируси COVID-19, 10 адад таҷҳизоти нафасдиҳии сунъӣ барои шушҳо ва 500 маҷмӯи либосҳои махсуси тиббӣ барои табибонро ба маблағи зиёда аз 5 миллион сомонӣ ҳамчун кӯмаки башардӯстона ба раёсати тандурустии шаҳри Душанбе тақдим намуд. таҷҳизоти дастрасшуда барои фаъолияти имрӯзаи кормандони соҳаи тиб ниҳоят муҳим арзёбӣ гардида ҷиҳати анҷом додани фаъолияти пурмасъули табибон мусоидат мекунад. дар партави дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади пешгирии паҳншавӣ ва мубориза бо вируси сироятии COVID-19 корҳои назарраси ба сомон расидааст. аз ҷониби ширкати ватании тоҷик гидроэлектромонтаж эҳсонкории такрорӣ ба миқдори 10 адад дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ ва тариқи ройгон ба раёсати тандурустии шаҳри Душанбе супорида шудааст. сирояти COVID-19 яке аз оризаҳои ки бештар дар беморон дида мешавад ин норасоии нафас мебошад ва ин дастгоҳҳои нафасдиҳии сунъӣ албатта барои солимии ҷомеа, барои пешгирии паҳншавии ин беморӣ ва харидани ҷони инсонҳо албатта саҳми назарраси худро мегузорад. намояндаи ширкат зикр намуд ки иқдоми анҷомдодашуда ҷавоб ба дастгириҳои пайваста ва ғамхориҳои доимии роҳбарияти олии кишвар ва ҳукумати ҷумҳурӣ аз фаъолияти бахши хусусӣ ба шумор меравад. таъкид кардан ба маврид аст ки ҷамъияти саҳмии кушодаи тоҷик гидроэлектромонтаж миёни дигар ширкатҳои ватанӣ аввалин шуда ба чунин иқдоми башардӯстона дар дастрас намудани кӯмак ба сокинони кишвар даст задааст ва итминони комил дорем ки дигар соҳибкорони кишвар ин ташаббуси ватандӯстонаро ҳамаҷониба дастгирӣ хоҳанд кард. имрӯз ки соҳаи тиб ба пандемияи бемории сироятии COVID-19 рӯбарӯ гардидааст, ҳамаи моро зарур аст ки сарҷамона барои ҳифзи тандурустии мардуми Тоҷикистон мубориза бурда қоидаҳои гигиенаи шахсиро қатъиян риоя намоем ва доир ба пешгирии ин беморӣ маълумоти кофӣ дошта бошем. ширкати ватании тоҷик гидроэлектромонтаж тасмим гирифтааст ки минбаъд низ иқдомҳои эҳсонкориро идома дода бо пайравӣ аз ибтикороти хайру эҳсонкории пешвои муаззами миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон боиси баланди ватандӯстӣ ташаббусҳои башардӯстонаро идома диҳад. бинандагони азиз, барномаро идома медиҳем. боронҳои пуршиддат ба сангрез ва зери об мондани заминҳои кишт боис шуданд. бар асари боронҳои шиддат дар қаламрави кишвар ҳодисаҳои резиши санг ва омадани сел ба қайд гирифта шуданд. бино ба иттилои маркази матбуоти кумитаи ҳолатҳои фавқуллода, борони шиддат лою лойқаи азимро ҷамъ оварда роҳҳоро дар ноҳияҳои шаҳристон ва Бунҷикат баста дар роҳҳои байни деҳоти ноҳияҳои Турсунзода ва Ҳисор сел мушкилот ба бор овард. гуфта мешавад, ҳамчунин дар ҷамоати Нофарҷи ноҳияи Истаравшан борони шадид зироатҳои кишоварзиро зери об кард. ҳоло дар ҷои ҳодиса комиссияи ҳолатҳои фавқуллода фаъолият дорад. кумитаи ҳолатҳои фавқуллода бори дигар ба сокинон ва меҳмонони кишвар хотиррасон мекунад, ки то рӯзи 15 май ҳаво дар саросари мамлакат ҳамин гуна пурбориш боқӣ монда, ҳамоно хатари омадани сел, резиши санг, болоравии сатҳи оби рудхонаҳо таҳдид мекунад. дар ҳамин иртибот аз аҳолии кишвар дархост шудааст, ки дар чунин рӯзҳо хеле эҳтиёткор бошанд. барномаро идома медиҳем. дар мондгоҳи сайёр дар қаламрави варзишгоҳи бовандаи шаҳри Душанбе, ки сохтмонаш дар арафаи анҷомёбист, охири ҳафта аввалин беморонро қабул мекунад. айни замон дар инҷо корҳои васли дар мондгоҳ ба шабакаи обу кориз ва шабакаи барқи шаҳр ҷараён доранд. тавре ба Азия Плюс аз дастгоҳи шаҳрдории Душанбе хабар доданд, наздики 300 нафар коргарону мутахассисон ва 30 адад техника дар инҷо шабонарӯзӣ фаъолият доранд. раиси тандрустии шаҳр ҳайати кормандони дармонгоҳ, табибону ҳамчираҳои шафқат, санитарҳо ва кормандони техникиро интихоб ва муайян кард. инчунин таҷҳизоти дахлдор, доруворӣ, воситаҳои муҳофизат ва дигар лавозимоти зарурӣ ҷудо шуд, гуфт манбаъ. ёдрас мекунем 7 май президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба ҳукумати ин кишвар дастур дод, ки ба сифати кӯмаки башардӯстона ба Тоҷикистон 144 контейнери мобилии тиббӣ дар мондгоҳи сайёр фиристода шавад. контейнерҳо барои ҷойгиркунӣ ва муолиҷаи беморони коронавирус субҳи 8 май ба қатора ба Душанбе оварда шуданд. дар ин бора оҷонсияи Азия Плюс хабар додааст. мегузарем ба хабарҳои хориҷи кишвар. қувваҳои мусаллаҳи иттиҳоди Аврупо бо душмани нав бо номи COVID-19 рӯбарӯ мешаванд. дар як нишасти видеоӣ вазирони дифои кишварҳои узви иттиҳоди Аврупо истифодаи қувваҳои мусаллаҳи худро барои пешгирӣ кардани ҳамлаҳои вирусӣ баррасӣ карданд. доир ба ин ва дигар хабарҳои хориҷи кишвар аз навори барнома ошно гардед. бастани гузаргоҳҳо дар Донбасс аз сабаби пандемия барои гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ мушкилоти иловагӣ эҷод кард. дар ин бора намояндаи расмии дафтари ҳамоҳангсозии корҳои гуманитарӣ Йенс Ларке хабар дод, зиёда аз 300 000 нафақахӯроне, ки дар ҷумҳуриҳои халқии Донецк ва Луганск зиндагӣ мекунанд, дигар ба нафақа дар қаламрави таҳти назорат қарор дошта дастрасӣ надоранд. Йенс Ларк гуфт, бастани хати иртибот қобилияти фиристодани корвони гуманитариро ба минтақаҳои аз ҷониби ҳукумати Украина маҳдудшаванда маҳдуд кард. танҳо 2 корвони башардӯстонаи Созмони Милали Муттаҳид, ки молҳои марбут ба COVID-19-ро дар Донецк доранд, аз замони бӯҳрон сар заданд. даҳҳо ҳазор нафар аз дастрасӣ ба хизматрасониҳои асосӣ аз ҷумла мағозаҳо, дорухонаҳо ва бонкоматҳо мушкилот доранд. ба гуфтаи Ларке, аз 21 март то охири апрел 325 нафар бо сабабҳои башардӯстона барои убур кардани хатти алоқа иҷозат гирифтанд. одатан Ларке хотиррасон кард, ки ҳар моҳ тақрибан 200 000 гузариш ба қайд гирифта шудааст. қувваҳои мусаллаҳи иттиҳоди Аврупо бо душмани нав бо номи COVID-19 рӯбарӯ мешаванд. дар як нишасти видеоӣ вазирони дифоӣ кишварҳои узви иттиҳоди Аврупо истифодаи қувваҳои мусаллаҳи худро барои пешгирӣ кардани ҳамлаҳои вирусӣ баррасӣ карданд. онҳо аллакай бо хадамоти мудофиӣ шаҳрвандии маҳаллӣ дар сохтмони беморхонаҳо ва таҷҳизоти тиббӣ ҳамкорӣ мекунанд. духтурони низомӣ ба шаҳрвандон кӯмак мерасонанд, аммо мутахассиси бемориҳои сироятии Белгия қайд мекунад, ки ҳамаи ин асосан дар доираи
кишварҳои алоҳида рух медиҳанд. мутаассифона намунаҳо нишон медиҳанд ки иттиҳоди аврупо омода нест ки якҷоя амал кунад, гуфт Жан-Люк Кала. коронавирус таҳдиди наве ба бор овард ки тақвият додани ин сиёсатро талаб мекунад. аврупо бояд дар ҷаҳон қавӣ шавад. вазифаи дигари иттиҳоди аврупо дар соҳаи мудофиа ва амнияти таъминот, мутасаллӣ дорувори ва таҷҳизоти тиббӣ ба кишварҳо мебошад. инчунин зиёд кардан ва нигоҳ доштани маводи санитарӣ зарур аст. масалан 90% маскаҳо дар чин сохта шудаанд. мо бояд инро дубора баррасӣ кунем, гуфт Ханна Нойсман. зарур аст ки таҷҳизот аз сабабҳои воридот ва ниёзи мизоҷони мо дуруст баҳо дода шаванд. ҳамчунин ба таври возеҳ муайян кардани соҳаҳо барои аврупо муҳим аст. сипас агар занҷири глобалии таъминот дубора хароб шавад, мо мисли ин замон осебпазир нахоҳем шуд. системаи умумии мудофиа ва амният аллакай мавриди баррасӣ қарор дорад. иттиҳоди аврупо муайян мекунад ки таҳдиди навбатӣ аз куҷо сарчашма мегирад. Сергей Лавров Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро дар кӯшиши фишор овардан ба кишварҳое ки сиёсати мустақили хориҷӣ доранд ва муносибатҳоро бо Москву Пекин қасдан бадтар мекунад айбдор кард. Инро роҳбари Вазорати корҳои хориҷии Русия дар ҷаласаи онлайнии Шӯрои вазирони корҳои хориҷии Созмони ҳамкории Шанхай изҳор дошт. мо бояд иқрор шавем ки ҳатто дар як пандемия ҳамкасбони амрикоии мо ва иттифоқшони онҳо аз шиддат гирифтани муноқишаро бас намекунанд ва аз вазъияти кунунӣ истифода бурда нуқтаи назар, биниши худро дар бораи тартиботи оянда ки онро фармоиш барои асосии қонунӣ меноманд истифода баранд. қоидаҳо шумо медонед онҳо худашон ихтироъ мекунанд, гуфт Лавров ва қайд кард ки Вашингтон даъватҳоро дар бораи бекор кардани ҳама таҳримот барои даври пандемия ба назар намегирад то кӯмакҳои башардӯстона ба кишварҳои ниёзманд ворид шаванд. президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Дональд Трамп ахиран Чинро дар пайдоиши COVID-19 дар як қатор нишастҳои матбуотӣ дар Кохи Сафед ки интиқодҳои Москву Пекинро ба бор овард муттаҳам кард. дар як нишасти матбуотӣ пас аз мулоқот вазири Русия аз бехатарии биологӣ изҳори нигаронӣ кард ва гуфтаи вай Иёлоти Муттаҳида намехоҳад шаффофияти фаъолияти биологии ҳарбии худро дар сайёра таъмин намуда лабораторияҳои биологии Пентагонро дар саросари ҷаҳон аз ҷумла дар қаламрави сарҳади Русия ҷойгир кунад. вазирони корҳои хориҷии 8 кишвари Созмони ҳамкориҳои Шанхай, Ҳиндустон, Қазоқистон, Қирғизистон, Хитой, Покистон, Русия, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон барои гуфтушунид барои гуфтугӯи нахустини мулоқоти рӯбарӯ ки 9-10 июн дар Москав баргузор мешавад, музокирот баргузор карданд. пас аз он баргузории чорабинии асосии сол барои ин созмон дар назар аст. охирии сарварон дар Санкт-Петербург 22 ва 23 июл. ба гуфтаи Лавров, маҷмӯи махсуси ҳуҷҷатҳо барои ҳамоиши сарони Созмони ҳамкориҳои Шанхай ки ба таъмини амнияти санитарӣ, эпидемиологӣ ва амнияти биологӣ бахшида шудаанд, таҳия шуда истодаанд. Чин дар омодасозии он ширкат хоҳад кард. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки манзуратон гардонидем. дар ҳамин ҷо то рӯзи дигар бо ҳар яки шумо худоҳофизӣ мекунем. хайртан сеяту хона обод бошед.